салом алайкум дӯстони азиз, боз ҳам подкасти AI News подкаст ва имрӯз боз якчанд хабарҳоро баррасӣ мекунем, ки дар соҳаи зеҳни сунъӣ ва рушди он аз ширкатҳои гуногун баромадагӣ ҳастанд. Ва аллакай мо якчанд хабарҳои ҷолибро ёфтем, ҷамъ кардем ва барои 1-2 ҳафтаи сипари гашта онҳоро баррасӣ мекунем. Хуршед, салом. وعلیکم السلام. хуб, биёна бошад аз хабари хубтараш сар кунем. Аз чизе ки ин ҳафта баромадагӣ буд, ки компанияи Google, ширкати Google боз як модели навро бароварда истодааст, ки аз рӯи хабарҳо дар бораи офатҳои табиӣ, хусусан дар бораи ҳамун селу обхезиҳо ё дигар ҳамин гуна офатҳоро то 24 соат пеш аз рух додани онҳо метавонад барои шаҳрҳо, барои минтақаҳои шаҳрнишин пешгӯӣ карда тавонад. Дар бораи ҳамин хабар фикр кардам, боз як чизи ҷолибаш ҳамин, ки дар асоси бисёртар маълумоти хабарӣ, яъне ки омӯзонда истодаанд моделишон, на фақат дар асоси моделҳои маълумоти боду ҳаво, балки дар асоси хабарҳои ки дар расонаҳо нашр шудагӣ буданд пештар. Ҳамин чиза ҳам ба назар гирифта аллакай мешудааст, ки то 24 соат пеш пешгӯӣ кунанд, ки куҷо меравад ҳамон обхезӣ. ҳай дуруст, лекин дар инҷо нақши ҳамин хабарҳои давраҳои гузашта, солҳои гузашта дар чӣ аст рости гап каме равшан нест, барои он ки хай сол аз сол табиатам тағйир ёфта истодааст. Масалан, он чӣ ки дар соли гузашта моҳи март буд, имсол моҳи март шояд ки он хел нашавад. Боду ҳаво дар ҳама ҷо масалан доимӣ нест, гирим ҳам мешавад. Аз ҳамин лиҳоз каме шубҳанок аст он ки онҳо хабарҳоро ҳамчун як асос барои пешгирӣ истифода мебаранд ва аз ин ҳам бартар хабарҳои кӯҳнаро. Хай мебинем ба чӣ натиҷаҳо мебиёрад, лекин чӣ тавре ки медонем, ин боду ҳаво дар асоси мониторинги 24-соатаи ҳамин датчикҳо ва оиди шамол, оиди масалан рутубат, оиди ҳарорат пешгирӣ карда мешаванд ва аз ҳамин лиҳоз дар ин ҷо хабарҳо ягон нақши муҳимам бозӣ намекунад. Дастрасӣ ба ҳамин сенсорҳо ба хеле беҳтар фоидаи бисёртар меорад ва дақиқтар барои муайян кардани ҳамин офатҳои табиӣ. инҷа ба фикрам, ки нозукаш дар ҳамин, ки якумаше ки дар ҳама ҷо ҳамун таҷҳизоти махсусан мондан намешавад дар тамоми дунё, ҳама шаҳрҳода нест вай. Аз тарафи дигар лекин хабараш масалан нашр мешавад, ки фалон ҷода обҳо аз соҳилҳо баромаданд ва ғайра ва ҳоказо. Плюс ба назар гирифтам мумкин, ки ба фикри ман шояд ки ин вай бошад, ҳамин маълумоти хабарӣ бисёртар ҳамчун маълумоти иловагӣ, яъне ки дар умум боз ҳам ҳамун релефи маҳаллу дигар чизҳоро ба назар мегиранд, лекин ба илова ба онҳо боз аз маълумоти хабарӣ ҳам истифода мебаранд. Мо ба хабари дигарӣ гузарем. Яке аз масъалаҳое ки доиман ба нуту ҳам баррасӣ мекунему, гап мезанем, истифода бурдани моделҳои локалӣ ҳаст, ки дар компютер дохилаш кор кунаду истифода бурда шаванд. Ҳозир олимони донишгоҳи Стенфорд Open Jarvis гуфтагӣ фреймворк баровардагӣ ҳастанд, то ин ки ҳамин моделҳоро ҳам дар моделҳои локалиро истифода баранд, ҳам илова бар ин ба ғайр аз истифода бурдани моделҳои локалӣ, вай ҳамин гуна фреймворке ҳаст, ки барои сохтани агентҳои инфиродии ҳар кас ёрӣ мерасонад. Яъне аз ҳамин нуқтаи назар агар ки умуман гирем, то ҳозир одамо баъзе вақт хусусан дар ин форуму конференсияҳо, дар ягон тренингҳо вақте ки мегузарам гап мезанем ҳамин чизҳоро, албатта як кас савол метиҳад, ки пештар саволи хел буд, ки кай зеҳни сунъӣ сари гӯем вай мегирад, одамизота забт карда мегираду кишварҳоро, идораро ба дасти худ мегирад. Ҳозир ягоне савол, ки боз ҳам саволҳои гӯем ба ҳақиқат наздиктар ҳозир дода истодаанд, ки кай моро иваз мекунад ва дар ҷои корӣ ба ҷои мо аллакай зеҳни сунъиро мегиранд. Лекин ҳамин гуна фреймворкҳо ба мисоли Open Jarvis як чизи дигаро нишон дода истодаанд, ки кордиҳанда нею худи коргаро метавонанд, ки барои худашон агентҳои шахсии худашонро созанду коре ки ба ё кордиҳанда месупорад, вай корашона ба
агент месупоранд, агент корро иҷро мекунад, баъд хай мегиранду ба кордиҳанда натиҷаша метиҳанд аллакай. Яъне ки боз ҳам яке ҳолатҳое шуда истодааст, ки ҷараёни корӣ ҳам тағйир ёфта истодааст. Чунки пештар агар ки дар аксар маврид ба ҷараёни корӣ нигоҳ мекарданд, ки кани ҳамин шиштааст, нашиштааст, ҳамин коргар коре карда истодааст, накарда истодааст. Ҳозир акун бисёртар шояд ки ба натиҷа аҳамият диҳанд, ки ҳамун натиҷаро дод ё надод. Акун кадом агента истифода бурд, набурд, инаш дуюмдараҷа мешуда, лекин аллакай масъалаи истифода бурдани сохтани агентҳо ва истифода бурдани агентҳои зеҳнисунӣ ба худи коргар фоидаи калонтар мебиёрад. вақте ки мо дар бораи агентҳои локалӣ гап мезанем, ки онҳо дар компютерҳои фардӣ истифода бурда мешаванд, ин хай худ боз як хароҷот дорад, ки барои онҳоро истифода бурдан компютерҳои бақувват лозим аст. Ва то чӣ дараҷа масалан ман ҳамчун корманд бошам ва худат ҳамчун корфармо бошӣ, вақте ки ман гӯям, ки масалан барои иҷро кардани вазифаҳои ман компютери бақувваттар лозим аст, ман киси худам компютерро намехарам дар ҳақиқат. Ва шояд ки масалан ҳамчун коргари оддӣ бошӣ, ки масалан хай 4000 5000 сомон дар як моҳ даромад доштагӣ бошад одам, имконият ҳам надорад, ки ба миқдори масалан 40000 50000 сомон ягон компютери пурқувват гирад. Ва дар ин мобайн савол ба миён меояд, ки вақте ки масалан ҳамчун корфармо ҳамин хароҷотҳоро рӯи пӯш кардан тайёр ҳаст ё нест корфармо. Хай корманд ки омода аст. Аз ҳамин лиҳоз ба фикрам айни замон аз ҷиҳати нарху наво гирем агар ҳамин агентҳое ки дар асоси мини Claude, OpenAI, ChatGPT сохта мешаванд, инҳо аз ҷиҳати нарх ҷолибтаранд нисбат ба оне ки ҳар як масалан корманд ё ки хай ду-се корманд ба як компютер гузошта шавад. Барои он боз ягон маъмури системавӣ лозим аст, ки онҳоро бояд доимо дар ҳолати корӣ нигоҳ дорад, зеро ки нагрузкае ки зеҳнисунӣ месозад хеле баланд аст ва компонентҳо тез фарсуда шуда метавонанд. Аз ҳамин лиҳоз хай фикри хуб аст ба онҳое, ки масалан имконият доранд дар компютерҳои локалии худ ҳар гуна агентҳоро, ҳар гуна моделҳои зеҳнисуниро, ки он қадар ҳам зиёд масалан қувваи иқтидор талаб намекунанд, истифода баранд. Лекин дар маҷмӯъ ба фикрам боз ҳамин зеҳнисуние, ки аз тарафи ширкатҳои калон, аз ширкати провайдерҳои интернетӣ пешниҳод мешавад, ки тариқи интернет пешниҳод мешавад, ба монанди Claude масалан, инҳо беҳтар аст. Ҳам аз ҷиҳати нарх, ҳам аз ҷиҳати истифода бурдан. Ҳарчанд ки лимитҳои худро доранд, лекин ба фикрам, ки ба аксарият ин лимитҳо қулай ҳастанд, зеро ин лимитҳо низ дар асоси истифода бурдан, дар асоси таърихи истифодабарӣ дигар истифодабарандҳо шояд ки тартиб дода шуда бошад. На, хай дар ин аз ин ҷиҳат фикр мекунам, дар ҳақиқат аз нуқтаи назари истифодабаранда агар ки фикр кунем, шояд ки дар аксар маврид фарқ надошта бошад, ки вай аз технологияи абрӣ истифода мебарад ё ин ки дар компютери худаш кор мекунад ҳамон агентҳо. Муҳим ки кор кунанд. Аммо дар баробари ҳамин як чизи дигар дида истодаам, ки ва фикр мекунам дар борааш, ки ҳамин гуна агентҳоро албатта ки сохтан мумкин, яъне аз нуқтаи назариявӣ агар нигоҳ кунем, ҳама сохтан метавонад. Лекин боз ҳам мушкили вай пайдо шуда истодааст, ки на ҳама ҳамун донишҳои базавии техникӣ, донишҳои базавии компютерӣ доранд. Яъне саводи компютерӣ хеле гӯем паст аст назар ба оне ки бояд бошад ва барои ҳамин гуна агентҳоро сохтан программисту барноманавис шудан зарур не. Лекин дар умум ҳадди ақал бояд донӣ, ки ҳамин компютер умуман чӣ хел кор мекунад. Хай баъзе донишҳои рақамӣ доштан дар кор, баъзе донишҳои техникӣ доштан дар кор, ки ҳамин чиро ба чӣ пайваст кунаму чӣ хел карда гӯем команда диҳам ба ҳамон агенти зеҳнисунӣ, ки кадом кора чӣ хел карда иҷро кунад дар дохили компютер. Яъне ки ҳамин донишҳои базавие, ки дар умум дар мактаб бояд ки теянд. Бояд ки ҳамун дар дарсҳои информатика ҳамин чизҳоро хонем, ки масалан форматҳо, типҳои гуногуни файлҳо, форматҳои гуногуни файлҳо ғайра ва ҳоказо, кодировка, дигар ҳамин чизҳои асосӣ базаи база гӯем. Ва аз ҳамин нуқтаи назар боз
ба ҳолате омода истодаем, ки барои истифода бурдани сохтани зеҳнисунӣ ва истифода бурдани агентҳои зеҳнисунӣ аниқтараш сохтан ва истифодаи онҳо барои кори худамонро сабуктар кардан, ҳадди аққал ҳамин донишҳои базавӣ доштан дар кор ва арзиши ҳамин донишҳо баланд шуда истодааст. Дуруст ва дар ин ҷо ба фикрам хуб мешавад қайд кунем барои онҳое ки масалан нав қадамҳои худро дар ин соҳа мегузоранд, гӯем ки ҳамин зеҳнисуниро барои кодинг истифода мебаранд, барои барномасозӣ. Хуб мешавад ки дар аввал онҳо бо истифода аз худи ҳамин зеҳнисунӣ омӯзанд. Омӯзиш чӣ хел мешавад? Масалан ягон лоиҳа ҳаст ки шумо мехоҳед ки дар он соҳа корбарӣ кунед, аввал суҳбатро аз он оғоз кардан лозим аст ки ин худаш чӣ аст, чӣ хел инструмент аст. Масалан мегӯем ки фреймворк аст, гӯем ки Laravel ё CodeIgniter барои ҳар гуна веб барномаҳо сохтан аз омӯзиши ҳамин сар кардан лозим аст, ки то ки худи зеҳнисунӣ ҳам масалан так равишу равии лоиҳае ки сохтан мешавад, сохтан ният карда ҳастем, фаҳмад. Масалан вақте ки мо баъд мегӯем ки ин чизро ислоҳ кун, аллакай медонад ки масалан PHP аст, ин аллакай CodeIgniter аст, ин аллакай масалан дар контроллераш дар ягон ҷои дигар масалан фалон чизро ислоҳ кардан лозим аст. Ва ҳоҷати мутахассис шудан дар ҳақиқат мутахассиси чуқур медонистагӣ шудан ҳозир айни замон он қадар ҳам нест, гӯем барои ҳар гуна лоиҳаҳои осон сохтан, лекин тахассус дар кор аст. Барои чӣ? Барое ки ҳаст ҳолатҳое ки зеҳнисунӣ дар он ҷо масалан ҷавоб надорад, сарфаҳм намеравад, маълумоти пурра надорад масалан. Аз ҳамин лиҳоз мутахассисон ҳамон онҳое ки ба фикри ман доимо дар омӯзишанд, доимо дониши худро такмил медиҳанд, доимо аз хабарҳои навтарин, аз технологияи навтарин огоҳ ҳастанд, онҳо зеҳнисунӣ чӣ қадар ки масалан паҳн нашавад, талабот ба онҳо мемонад. Барои чӣ? Барои он ки ҳамин cut off date аст дар ҳамин махсусан дар LLM-ҳо ва ин як муддати калон аст ки дар ин муддат масалан як технологияи нав гӯем агар 1 март баромад соли 2026, cut off date-и LLM шояд ки октябри масалан 2025 бошад ва нақшаи онро аз дигар масалан такмил додан, аз дигар омӯзондан шояд октябри 2026 бошад. Ва дар ин муддат ягон технологияи нав мебарад, ягон чизҳои нав мебарад ва инсон онро омӯхтанаш хеле осон аст. Ним соат вақт сарф мекард меомӯзад, лекин барои LLM истифода бурдан, барои LLM-ро омӯзондан, то ки он дар ин соҳа ба таври автономӣ кор кунад, ягон корбарӣ кунад, дар ин ҷо аллакай мушкилӣ мебарад ба худи LLM, барои он ки вақт лозим аст барои аввал маълумотро ҷамъ кардан ва ин маълумотро кӣ месозад? Боз инсонҳо месозанд, он одамҳое месозанд ки дар қадамҳои пеш ҳастанд, масалан пеш-пеш меомӯзанд ва пеш-пеш маълумотро пешниҳод мекунанд. Ва дар асоси ин маълумот баъд LLM даври омӯзиши навбатии худро мегузарад ва дар асоси ин баъд ба дигарҳо ҷавоб додан метавонад. Яъне ки дар гӯем агар асос ё хай дар қулла гӯем агар ҳастанд мутахассисое ки миқдори кам ҳам бошанд, агар ҳастанд, мемонанд то ки онҳо ҳамчун сарчашмаи маълумот мешаванд. Барои он ки LLM бе маълумот, бе омӯзиш худ ҳеҷ кор кардан наметавонад. Худ ягон фоида ҳам гӯем ки надорад. Галлюсинатсия карда мешинад масалан. Чунин ҳолатҳо масалан буд вақте ки ҳамин соли гузашта дар iOS 26 барои айфонҳо системаи оператсионии нав Glass Effect баромад ва LLM-ҳо ягонташ дар бораи он масалан хабари кофӣ надошт. Барои чӣ? Барои он ки яку якбора вақте ки ин дизайни интерфейс тағйир ёфт, камбудиҳо буданд. Бисёр не, калон не, лекин камбудиҳои назаррас буданд ки мушкилӣ сохтанд барои гӯем агар барои версияҳои нави барномаро ташкил кардан ва он камбудиҳоро пеш аз ин баъд аз баромадани iOS 26 бояд ки ислоҳ мекардем. Хай дар ин муддат боз чӣ қадар вақт гузашт, аллакай ба фикрам маълумоти кофӣ доранд ва ин камбудиҳо, лекин бо назардошти он ки ҳамин технологияҳо доимо тараққӣ мекунад ва тараққиёти технологияҳо дар асл гирем инсонҳо онро меҷунбонанд ва дар ин мобайн LLM мешавад. Вақте ки аллакай як маълумоти муайян ҳаст ва LLM онро меомӯзад ва дар
баъди LLM боз як миқдор одамҳое мебошанд, ки масалан ҳамин экспертни мнение LLM ба онҳо лозим аст. Мегӯем ки худи LLM ин экспертни мнениеро аз дигар мутахассисони соҳа мегираду баъд ба дигарон пешниҳод мекард. LLM ҳамчун як миёнарав байни як миқдори инсонҳое ки маълумоти кофии нав доранд ва бо онҳое ки ҳамин маълумотро масалан ё имконият надоранд барои омӯхтан ё ки вақт надоранд барои омӯхтан, надоранд ин маълумотро барои пешниҳод ҳамчун миёнарав истифода бурдан. Айни замон ҳамин хеш шуда истодааст. хуб, ду хабари дигаре ҳаст, ки ба якдигараш дар ҳақиқат хеле сахт алоқамандӣ доранд. Умуман агар ки ҳамин Claude Cowork-ка гирем, ҳозир Perplexity масалан компютери худашро бароварда истода, яъне ки ба номаш компютер, дар чиз обунаи, агар хато накунам, обунаи вай буд, Pro-нею Max-ашда иҷозат медиҳад. Яъне барномаҳое ки бо ёрии зеҳни сунъӣ компютерро идора карданро имконият медиҳанд. Яъне мо баръакс мо ба зеҳни сунъӣ иҷозат медиҳем, ки компютерамонро идора кунанд. Дар ин ҳолат аллакай дар ҳақиқат як савол ҳам ба миён мебиёяд, ки то чӣ андоза акнун ҳамун донишу малакаҳои коргарони алоҳида дар ҳақиқат дар кор мешаванд, ки ҳамун компютерашонро иҷозат диҳанд, ки идора кунад, яъне ҳоло ин ки ба ҷои ваё метавонад, ки зеҳни сунъӣ идора кунад. Ва масъалаи амният чӣ мешавад? Амнияти иттилоотиву ҳифзи маълумоти шахсиву дигар. Дар ин ҷо Ягон рискаш ҳаст? бале, албатта ҳаст. Барои он ки маълумоте ки зеҳни сунъӣ ба он дастрасӣ пайдо мекунад, шояд ки аз тарафи ҳамин ширкатҳо барои боз омӯзиши зеҳни сунъӣ, барои беҳтар кардани натиҷаҳои масалан ба ниятҳои нек гӯем, онҳо мехоҳанд, ки масалан зеҳни сунъӣ мехоҳад, ки боз контексти пурратар фаҳмад оиди лоиҳа, оиди масалан иштирокчиҳои лоиҳа, аз сабаби он ки он ҳамчун агент аст, масалан вақте ки саволҳо ба миён меояд, то ки донад, ки ба кӣ муроҷиат кардан тавонад, дар он ҷо масалан агент, на ҳамаи онҳо шояд ки агентҳо бошанд, шояд дар он ҷо инсонҳо шиштагӣ бошанд, ки ба саволҳои ин агент ҷавоб пешниҳод карданашон лозим аст ва идора мекунад, ба имейл дастрасӣ пайдо мекард ва ба онҳо гӯем агар муроҷиат мекард, менависад саволҳои худро ва дар ин ҷо аллакай маълумоти шахсии он инсонҳо дар дасти зеҳни сунъӣ мешавад. Ҳадди аққал ба шакли почтаҳо, ҳадди аққал ба шакли он ки чӣ гуна лоиҳа аст ва киҳо дар ин лоиҳа иштирок мекунанд, ки ин аллакай боз маълумоти шахсӣ аст ва дар ин бобат, дар ин мобайн он маълумот дар куҷо сабт карда мешавад, дар серверҳои масалан зеҳни сунъӣ бошад, пас бояд политикаи муайяне бошад, ки политика ҳам ягон кафолат намедиҳад масалан политикӣ истифода бурдани маълумот, лекин бояд ки мо ҳамчун истифодабаранда онҳоро чуқур омӯзем ва донем, ки онҳо маълумоте ки ба он дастрасӣ пайдо мекунанд чӣ тавр истифода мебаранд. Ва танҳо дар ин ҳолат боз хавфҳое ҳастанд, ки дар ҳеҷ куҷо нестанд, дар ҳеҷ куҷо фаҳмида намешаванд. Масалан шояд ки онҳо дар ҳақиқат истифода баранд маълумотҳое ки аз мо дастрасӣ мекунанд, аз мо пайдо мекунанд барои омӯзиши зеҳни сунъӣ, лекин танҳо барои лоиҳаи мо шояд ки масалан беҳтарӣ оварда расонад ин чиз. Аммо дар асл дар ҳақиқат ҳамин ҳарчи маълумотҳо ба дасти бегонаҳо нафурад, ҳамон қадар хатараш камтар аст. Ва як хабари охироне ки ман ҷамъ кардаги ҳастам, пешниҳод мекунам як бор баррасӣ кунем. Аз кадом нуқтаи назар баррасӣ кунем, инаш ҳам ҷолиб аст, чунки гап дар сари вай меравад. Дирӯз агенти автономии Cashclaw ба номи Cashclaw чӣ карданд, бароварданд, ки ба гуфти ҳамон коркаркунандаҳош ба ҷои одам дар платформаҳои махсуси худаш, ё ин ки агар ки хоҳӣ дар платформаи фарз канем Fiverr ё дигар метавонӣ ки пайваст кунӣ, ба ҷои ту пул кор мекунад ва пули кор мекардагиро ба суратҳисоби соҳибаш гузаронда мегирад. То чӣ андоза ин чиз умуман як идеяи хуб аст, то чӣ андоза дар ин ҳолат масалан боз ҳам як ҳолате шуда истодааст, ки чӣ хел карда аллакай додаҳои молиявии худамонро ҳам ҳимоя кунем, чунки
барои он ки вай пул кор кунаду пула ба суратҳисоб гузаронад, бояд ки ба ҳамун суратҳисоб дастрасӣ дошта бошад. Яъне ин як онлайн фрилансер шуда истодааст, ки ба ҷои одам дар ҳамун фриланс биржаҳо корро мекобад, худаша хизматрасонаша пешниҳод мекунад ва одами дигаре ки мехоҳад ки фармоиш диҳад, ба одам нею ба агенти зеҳни сунӣ чӣ мекунад? Фармоиш метиҳад ва пули вай кор мекардаги аллакай ба соҳибаш мегузарад. ба фикрам як ҳамчун маълумот танҳо барои хайп аст. Барои чӣ? Барое ки агар камакак чуқуртар нигоҳ кунем, якумаш ки айни замон аз сабаби он ки масалан ҳоло танзимот нест дар ин соҳа, хайр ин ботҳо худро ҳамчун инсон масалан пешниҳод кардан метавонанд. Ва рафта рафта вақте ки масалан сифати кори инҳо аз сифати кори инсон, масалан суръаташон тез аст, лекин сифаташон фарқ мекунад дар ҳақиқат. Сифати кор ҳамин ки масалан фарқ кард, ё ки масалан вақте ки фармоишгар мехоҳад ки занг занад, суҳбат кунад, масалан фаҳмад ки дар ҳақиқат фаҳмонад талаботҳои худро, дар он ҷо ин хел нест ки масалан кӯркорона мебиёянд, пулро месупоранд, талаботро месупоранд ва танҳо натиҷаро интизор мешаванд. Албатта ки доимо дар алоқа мешаванд, занг мезананд, шояд ки видео кати занг зананд, барои он ки як эътимод пайдо кунанд ки дар ҳақиқат инсон дар ин ҷо истифода хизматрасонӣ пешниҳод карда истодааст. Ва ҳарчанд ки масалан гӯем ҳатто ҳамин тарҷумонҳо ҳам, барномаҳои тарҷумонӣ аз тарафи Google, Яндексу ва дигарҳо масалан мавҷуданд солҳои дароз, даҳсолаҳо, доимо машинни перевод гӯем агар сифаташ паст аст ва вақте ки дар бораи тарҷумонӣ мерад, инсонҳо мехоҳанд ки ба онҳо инсон тарҷума кунад, на ин ки мошин тарҷума кунад. Барои он ки хоҳанд ки мошин тарҷума кунад, онҳо метавонанд бе иштироки чунин иҷрокунандаҳои масалан вазифаҳо гиранд, ба ҳамон сайтҳои лозима дароянд, маълумоти худро тарҷума карда гиранд. Лекин дар ин ҷо аллакай боз сухан дар бораи тахассус меравад. Хай гӯем ки дар аввал чунин ботҳо масалан кор кардан метавонанд аз номи инсонҳо, гӯем ки ҳеҷ кас занг намезанад, ҳеҷ кас онҳоро масалан халалдор намекунад, ботҳо кор кардан мегиранд. Ва дар оянда чӣ мешавад? Дар оянда ин ба он ҳолате оварда мерасонад ки вақте ки чунин маълумотҳо боз паҳн шудаанд, мегиранд ки ботҳо бисёр шудагӣ ҳастанд дар Fiverr, дар Upwork, дар куҷоҳо масалан, ҳамчун фармоишгар ба ман чӣ зарур аст ки ба кадом аккаунти бот масалан муроҷиат кунам ва ҳало он ки ҳамон ботро ман худам новобаста истифода бурда метавонам ва ин ҳам вақти камро мегирад, барои он ки интизор шудан ки кай иҷрокунанда пайдо мешавад, ҳамаи дархостҳои онҳоро коркард карда баромадан худаш вақтро мегирад. Ҳам аз ҷиҳати маблағ ба ман арзонтар мефарояд, вақте ки ман барои иҷро кардани як вазифа гӯем агар ки 500 сом медиҳам барои як бор, ба ягон шахс гӯем агар, ва ӯ мегираду дар кадом LLM масалан ин вазифаро иҷро мекард ва ба ман натиҷаро медиҳад, ҳоло ки ман метавонам гӯем агар 200 сомон дар як моҳ ба ягон LLM диҳам ва моҳи дароз чӣ қадар ки тавонам вазифаҳои худро иҷро кунам. Пас дар ин мобайн саволи боз тахассус мебарояд ки вақте ки LLM дар он ҷо фаъолият мебарад, агентҳо фаъолият мебаранд, як муддати кӯтоҳ шояд ки тавонанд ягон чӣ кор кардан, шояд тавонанд ки ягон натиҷа ба даст овардан, лекин вақте ки аллакай истифодабарандагон аз ин порталҳо рафтан медароянд, барои он ки чӣ зарурият дорад ба бот супордан, вақте ки ба бот бе иштироки ин порталҳо масалан вазифаро супорда мешавад. Пас шояд ягон танзимот дохил кунанд, то ки инсонҳо пеш аз қабул кардани дархостҳо бинанд ки ин бот аст ё ки бот нест. Ягона ширкате ки дар ин ҷо фоидаи калон мегирад худи ҳамун ширкатҳое ки ҳамин гуна агентҳоро мефурӯшанд ва ё аз ҳам бисёр ба фикрам ки пулкор мекунанд, чунки гуфти худат ки то ҳолеро ҳам хай сифати корашон хуб нест ки гӯем ки ба пуррагӣ одама иваз карантонад, лекин дар умум ҳамчун агар як гӯем ёрдамчӣ онҳоро баррасӣ кунем ки ба пуррагӣ дастрасӣ натиҳем, лекин ба мисоли ҳамин Claude Cowork ё ки Claude Code ё ин ки Codex-и ChatGPT, OpenAI, ба мисоли ҳамин гуна ҳамчун инструмент истифода барем, хай чӣ қадар корамонро осон мекунад. Ин хел не ки ба ҷои мо ҳама корро мекунад, балки хай
як қисмати асосии масъалаи техникише гирем ба назар гирем, иҷро мекунаду аз ҷониби мо фақат бисёртар идора кардани ҳамин ҷараён меравад, ки то чанд андоза ҳамун продукте ки вай сохта истодааст дуруст сохта истодааст, ҳамун продукт масалан ба хуб шуда истодааст. Аз ин нуқтаи назар агар ки нигоҳ кунем, нақши мо ҳамчун кормандон, ҳамчун инсон дар инҷа ба он маҳдуд шуда истодааст, ки пештар агар ки фарз кардем барноманавис танҳо бисёртар барноманавис буд, ҳозир ҳамун барноманавис аллакай продакт менеҷер шуда истодааст. Яъне ки агар ки вақте ки худат ҳамун продукта сохта исторӣ, ту аллакай бисёртар аз нуқтаи назари кодаша чӣ хел нависам фикр наметкунӣ, ё аз нуқтаи назари имкониятҳош, функсионалашу дигараш фикр мекунӣ, ки чӣ хел карда ҳамин як моли гӯем тайёр шавад. Яъне ки ҳамчун аллакай менеҷер фикр мекунӣ, на ин ки ҳамчун сирф инженеру сирф барноманавис. Хуб, хай ин ҳама хабарҳое буд, ки ман ёфтагӣ будам. Агар ки ягон хабари худат ҳам ҳаст, ки мехоҳӣ, ки вай ҳам баррасӣ кунем, биё гап занем. Ҳаст дар ҳақиқат, боз ба мавзӯи ҳамун моделҳои локалӣ баргардем. Агар ба қиррави як обновление биромад дар LM Studio, ки имконият медиҳад, ки бе истифода бурдани ҳар гуна серверҳои масалан танҳо бо истифода бурдани компютерҳои худ, масалан яке як компютери ба пурқувват дошта бошем, ки дар он ҷо мо модели локалиро истифода бурда метавонем. Онро ба LM Studio, LM Link гуфтагӣ айни замон функсионал илова кардагӣ ҳастанд. Метавонем масалан дута компютер дорем, яке аз он пурқувват аст, ки дар он ҷо мо LLM-ро истифода бурда метавонем, дигараш гӯем ноутбуке аст, ки танҳо барои кор истифода мебарем. Ва ба мо вақте ки ҳамин LLM лозим мешавад, мо метавонем ҳамин бо LM Link онро пайваст кунем ва дар куҷое ки набошем тариқи интернет онро истифода барем. тафтиш кардам, дар ҳақиқат кор мекунад. Хеле ҷолиб аст, зеро ки дар ин мобайн мо ягон зарурат барои сервер мондан ё ки барои ягон прокси сервер ё ки VPN сохтан, то ки онҳо дар шабакаи локалӣ худро бинанд, лозим нест. Аллакай мо метавонем инро новобаста бо истифода аз миёнаравии LM Studio кор кард кунем. Худашам ба фикрам пештар хай дар бораи ҳамин чиз чанд бор вақте ки гапам зада будем, фикрам карда будем, ки яъне ки барои он ки як сервери шахсӣ шаваду дар он ҷо зеҳни сунъиро насб кунем, моделҳои забониро, ё баъд тариқи гӯем шабакаи маҳаллӣ локалӣ ҳамона ба дигар компютерҳо иҷозат диҳем. Хай барои ин бо камкак донишҳои барноманависӣ кам дар кор буд, ки барномаашо нависем, сервераш як роҳандозӣ кунем, баъд тариқи вай сервер пайваст шавад. Хай акнун ҳамин чиз дар дохили LM Studio пайдо шудааст, дуруст? Аллакай пайдо шудагиаш дастрас аст. Яъне ки ҳар кас метавонад аллакай ҳамун ҳар ширкат фарз карем ҳамин LM Studio-ро мегузорад, тариқи LM Studio боргирӣ мекунад моделҳои забониро ва дар ҳамун ҳадди ақал агар тариқи интернет ҳам набошад, лекин тариқи ҳамун шабакаи локалии худашон метавонад, ки ба дигар компютерҳо дастрасӣ диҳанд, ки метавонанд ба дилхоҳ масалан истифода барандагони системи худ дастрасӣ кушоянд, то ки онҳо истифода баранд. Яъне агар бо баргардем ба ҳамун якум хабаре буд, ки вақте ки одамо агентҳои худашонро месозанду гуфтӣ, ки на ҳама имконият дорад, ки компютери ба қувват харад. Дар ин ҳолат мешавад, ки масалан ширкат дар сервери худаш насб кунаду ба коргарош дастрасӣ диҳад. Хай дар умум ташаккури зиёд Хуршед. Боз ҳаракат мекунем то ҳафтаҳои оянда ягон хабарҳои ҷолибтарро ҷамъ кунему умедвор ҳастам, ки хабарҳои хуб мешавад. Тезтар ҳамин ҷангу ҷанҷолот тамом шаванд, ки ҳар қадар ки ҳамин технологияҳо барои мақсадҳои оромию сулҳ истифода шаванду рушди иқтисод истифода бурда шаванд, ҳамон қадар хубтар мешавад. Фоида ҳам ба ҳама зиёдтар мешавад. Дуруст. Хуб, хай то боздид. Ташаккури зиёд дӯстон. Агар ки дар ҳақиқат ба шумо ҳамин чиз ҷолиб бошад, агар ягон хабарҳои боз ҳам ҷолибтаре дидед, ки ва мехоҳед, ки дар давоми подкаст мо баррасӣ кунем, метавонед, ки дар шарҳи зери ин навор ё ки наворҳои дилхоҳи дигарамон гузоред. Мо ҳатман ҳаракат мекунем онҳоро баррасӣ кунем. Ташаккур ба ҳама барори кор.